дар ин хона Раҳим Пулулов, сокини деҳаи Доғистон, 3 тонна себи сурх ро захира кардааст. вай имсол аз 1 гектар боғаш 10 тонна себ гирифт. 7 тоннаи онро аз сари боғаш тоҷирон бо нархи 1,70 дирам барои 1 кило хариданд. аммо ҳосили фаровон нархи себро поин овард. агар солҳои гузашта сев қиматтар мегирифтанд, севи катабад, севи имсол чӣ буд? назм ба имсол севи хуб буд. имсол сев камда бисёртар гирифта, ҳисоби майдагиш сева хеле арзонтар додем. деҳаи Доғистон дар канори маркази ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ҷойгир ва бо себҳояш машҳур аст. инҷо хонаводае нест ки дар боғаш то 3 навъи себ надошта бошад. себи семеренко, тиллоӣ ва сурх ҳастанд. ҳар навъи ин себи Доғистон харидори худро дорад. мо себое ки ба фурӯш баровардем 3 сомонӣ калон-калондан 3 сомонӣ савдо кардем. 2 тонна дига захира кардагим ки бо баъдан ба фурӯш мебарем. фоида ба даст ами себое ки мебинед аз участкаи назди ҳавалигӣ ва территорияи фермам да як боғча дорам, аям ба даст овардагим. чиндем, дастчин кардем, захира кардагим. боғдорон имсол себчиниро пеш аз вақт оғоз кардаанд. солҳои гузашта себ то аввалҳои декабр дар шохи дарахтон нигаҳ дошта мешуд. боғпарварон шитобон чидани себро ба тағйирёбии иқлим пайванд медиҳанд. ноҳияи Шамсиддини Шоҳин як ноҳияи кӯҳӣ буда бештари сокинонаш ба парвариши себ машғул ҳастанд. дар ин ҷое ки ҳоло шумо мебинед 3 тонна себ захира карда шудааст. соҳиби ин хона мегӯяд ки онҳо то соли нав ин себро ба фурӯш мебароранд. деҳқонон 1 кило себро аз хона аз 1 то 3 сомонӣ ба савдо гузоштаанд. ҳоло дар бозори Кулоб 3 кило себ бо навъҳояш то 10 сомонӣ фурӯхта мешавад. боғдорон мегӯянд фоидаи асосиро на онҳо, балки тоҷирону миёнаравҳо ба даст меоранд. бархе аз онҳо миқдори аз себро барои даврае нигаҳ медоранд ки нарх боло равад. аммо мегӯянд ба гарон шудани он чандон умедвор нестанд. ба беруни кишвар содир кардани ин мева барои сокинони деҳа кори дастнорас аст. маҳмуҷон раҳматзода, озодӣ, деҳаи Доғистони ноҳияи Шамсиддини Шоҳин.